салом алейкум бародаро, имрӯз як сама пешкаш шумо мекунам. Хоб дар ин ҳами воздухоплавительный 13, воздухоплавительный 13, воздухоплавительный 13. Бурда бор пасол Ӯзбекистон бор, пасол Тоҷикистонам гелиш мумкин. Пасол Тоҷикистонам ҳаст, пасол Ӯзбекистонам ҳаст. Инами зани якум этаж. Ҳам биринчи этажда, первый этаж будет пасол Ӯзбекистон, пасол Тоҷикистон. Вот адрес. Вот адрес. Воздухоплавительный 13, воздухоплавительный 13, воздухоплавительный 13. Мана ҳамасida хабар босин. Хаб мардуми тоҷик хидмуда хай уже фаҳмидан. Ин ҳаминҷа ҳастай шода нав воздухоплавительный пасоли Тоҷикистонам ҳаст, пасоли Ӯзбекистонам. Ина касоне ки кору боршу бошанд, агар метавонанд ки ба ҳамин пасол муроҷиат кунанд. Так ҳоли пасоли Ӯзбекистон омодаги ҳамин ҷай ба пасоли худмон ҳоли ба фикрам ки омодагӣ нестад. Ина дуруст пеш чанд кас омад прасид. Як рӯза мешавада. Ҳаминҷа мея пасоли Ӯзбекистонам ҳаминҷа мея. Ӯзбекистон ко омад Тоҷикистонам. Як гурӯҳи коришон ҳаминҷа мея. Ба ҳамин зданира. Хоб ба ҳамин гуфтанӣ будам, ҳаминро пешкаш мо кардем ки мисол аюҷа агарам пасол рафта боша, бо мисол фаҳме ки пасол ҳаминҷа меояд. Хай бародаро паноҳ ба Худо дар амони Худо боша. Худованд нигаҳбон боша ҳар як.